дар деҳаи ҳисори шаҳри ҳисор бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва дар ҳошияи рӯзи ҷаҳонии футбол як майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. Майдончаи замонавӣ бо маблағи зиёда аз 400 000 сомонӣ аз ҳисоби соҳибкори ватандӯст бунёд ёфта атрофи он зебову назаррабо гардонида шудааст. Акнун ҷавонону наврасон ва сокинони деҳаҳои атроф метавонанд ба ин майдончаи варзишӣ омада ҷиҳати солимгардонии ҷисми худ ва пайваста машғул шудан ба варзиш бахусус футбол камари ҳиммат банданд. Дар шаҳри Ҳисор чунин як майдонча ба истифода дода шуд ва ин майдончаи футбол мебошад ки имрӯз ҳамаи мо хурсанд аз он ҳастем ки дар як чунин майдонча машқу тамрин мекунем. Ман хеле хурсандам ки дар қишлоқи мо майдончаи варзишӣ кушода шуд. Бо ҷавонон ҳар бегоҳ дар ин майдончаи зебо машқ мекунам, футбол мекунам. боиси ифтихор аст ки бо пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ҷонибдории чанде аз давлатҳои дигар санаи 7 майи соли равон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо қабули қатъномаи махсус 25 майро ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол эълон кард ва инак шурӯъ аз имсол дар саросари ҷаҳон ин рӯз бо фараҳу шодӣ ва баргузории мусобиқоти гуногун таҷлил карда мешавад. бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. баъд аз ба истифода додани майдончаи варзишӣ ҳамзамон дар деҳаи Кончӣ низ як бунгоҳи тиббии замонавӣ ба истифода дода шуд ки дорои утоқҳои барҳавои корӣ мебошад. бо ба истифода додани ин иншооти соҳаи тандурустӣ акнун дар деҳаи Кончӣ сатҳи хизматрасонии тиббӣ беҳтар гардида сокинон метавонанд аз он истифода баранд. сипас дар майдони регистони қалъаи Ҳисор бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон роҳпаймоии наврасону ҷавонони шаҳр ва чорабинии пуршукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. баромадкунандагон қайд намуданд ки бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар шаҳри Ҳисор соҳаи варзиш ки дӯстдоштатарин соҳаи ҷавонон аст мунтазам рушд намуда ҳамзамон 3 майдони варзишӣ бо шумораи умумии 28 000 ҷойи нишаст, 135 майдонча, 100 толори варзишӣ ва 14 иншооти махсуси варзишӣ дар ихтиёри ҷавонону наврасони шаҳр қарор дорад. маҳз фароҳам овардани чунин шароитҳо замина гузоштанд ки варзишгарони шаҳр дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат карда дар 3 моҳаи аввали соли 2024 ба гирифтани 31 медали тилло, 50 нуқра ва 34 биринҷӣ шарафёб гардидаанд. дар баробари ин сафи гирандагони стипендияҳо афзуда, айни ҳол дар шаҳр гирандагони стипендияи президенти Тоҷикистон 91 нафар ва стипендияи раиси шаҳр 100 нафарро ташкил медиҳад. баъд аз суханронӣ ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон, як қатор ҷавонони фаъол бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор сарфароз гардонида шуданд. дар анҷоми чорабинӣ ҳунармандони филармонияи халқӣ ба номи Тоҷиддин Муҳиддинови шаҳр барномаи ҷолиби консертиро пешниҳоди ҳозирӣ намуданд.